сокинон аз болоравии нархи ангишт нигаронанд. маҳдудияти шадиди интиқоли барқ дар Тоҷикистон талабот ба ин маводи сӯхтро ҳам бештар кардааст. нархи он бошад нисбат ба соли пеш боло рафтааст. парсол нархи кӯмри хока яхел имсолам яхелу парсоланги нархи калонкалон фарқ аз идоям. нархи калонкалон сахт қимат 570 нафрӯхтост дигар ҷоа. ҳисоб қиматиш мо нафрӯхтосим ҳозир. сокинони шаҳри Хуҷанд ва навоҳии гирду атрофи он ки ангиштро асосан аз нуқтаи ангиштфурӯшии ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмонови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мехаранд, аз афзоиши нарх ва камёб шудани ангишти босифат шикоят мекунанд. Кӯмрои калонаш нест монда, кӯмри калон қиматтар омадааст. ҳамба оварда натонид созем ки мардум хоста метавонад наметавонад қимат гуфта мебарояд. ҳамба гирон омадааст. як кӯмри хока фурӯхтасем, хокаш 1 сомон, кӯмри калонаш 5.6 сомон. парсоло арзонтар буд кӯмро. ба қавли савдогарон, аз ҳисоби гаронии нарх бештари сокинон аз харидории ангишт худдорӣ мекунанд ва ин онҳоро маҷбур кардааст ки бештар хокаи ангиштро, ки нисбатан арзонтар аст, ба фурӯш бароранд. нисбати ангишти калонаш диде ин хока бо хеле арзонтар. барои гузарондани зимистон ин акон ба зимистон нигоҳ карда, агар ки зимистон хохӯрӣ биёд то 2.5 тонн ангиштро мегирем. аз ин бошад гире 700 то 800 килоро гирифта истифода мебарем. бояд гуфт, ангишти истеҳсоли Қирғизистон дар вилояти Суғди Тоҷикистон харидори бештар дорад. аксари фурӯшандагони ангишт ва харидорони он ҳам тасдиқ мекунанд, ки вақти харид ба ангишти кишвари ҳамсоя бартарӣ медиҳанд. хокои ишвара мебиёд, хокои айнӣ мебиёд ва ол намешад мегӯд, дуд мунад мегӯд. ҳақ дуд мунад, кӯмри қирғиз мегӯд. шикоят мекунам, бӯшай мегӯн, дуд мекунад мегӯд. ваҳо сал арзонтару ваҳои маъқул намунанд харидоро. барои хоки қирғиз ки нисбати хоки ангишти худватанемон дудаш кам аст, сифаташ хубтар аст, сӯзишам хубтар аст, гармишам баландтар аст. барои ҳамин мо ба харидори хоки қирғиз омадем. соли гузашта болоравии нархи ангишт, махсусан ангишти истеҳсоли Қирғизистонро ба баста будани сарҳад ва ворид нашудани он ба Тоҷикистон шарҳ дода буданд. аммо имсол сарҳад боз шуд, вале ҳанӯз мушкили пайдо кардан ва афзоиши нархи он боқӣ мондааст. тибқи маълумоти масъулини сарраёсати агентии давлатӣ дар вилояти Суғд, давоми 10 моҳи соли ҷорӣ ба ин вилоят аз Қирғизистон 134 тонна ангишт ва 66820 тонна ангишти пармашуда ворид шудааст. Фарзона Муродӣ, Нозанин Исматшо, Азия Плюс.